Ассалому алайкум бинандагони азиз, наши ҷанбастии барномаи иттилоотии навидро мустақиман аз телевизиони Сафина манзуратон мегардонем. Дар студия Дилафрӯз Комилзода. имрӯз дар шаҳри Душанбе дар доираи ҷаласаи шӯрои ҳамоҳангсозии миллии давлатҳои узви созмони ҳамкории Шанхай муаррифии тамғаҳои почтавӣ баргузор шуд ки дар кори он намояндагони сохторҳои дахлдори созмони мазкур иштирок карданд. Иттилоъ дода шуд ки тамғаи мазкур ба муносибати 20-умин солгарди таъсисёбии созмони ҳамкории Шанхай таъсис ёфта барои ҳар давлати аъзо бо истифода аз нишонҳои давлатдорӣ нишону парчами ҳамон давлат оро ёфтааст. ҳамчунин рӯи тамғаи почта рамзи 20-солагии таъсисёбии созмони ҳамкории Шанхай ҷой дода шудааст. Зимни муаррифӣ иттилоъ дода шуд ки барои истиқболи сазовори ин сана ҳамчунин то ба имрӯз медалу гимни махсуси ҷашнии созмон таҳияву қабул карда шудааст ки дар рӯзҳои истиқболи санаи мазкур истифода бурда мешаванд. ба ҳолати 12 сентябри соли 2021 тибқи иттилои вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон давоми як шабонарӯзи охир дар Тоҷикистон ягон ҳолати нави гирифторшавии шаҳрвандон ба бемории коронавирус COVID-19 ба қайд гирифта нашудааст. дар шароити паҳншавӣ бо суръати бемории сироятии COVID-19 дар аксар кишварҳои сайёра дар асоси таҷрибаҳои илмӣ муайян карда шудааст ки яке аз роҳҳои асосии пешгирӣ аз паҳншавии ин беморӣ ин гузаронидани ваксинатсияи аҳолӣ мебошад. ҳамин тавр бо ташаббуси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва дастгирии шарикон оид ба рушд дар чаҳорчӯби механизми ҷаҳонии дастрасии одилона ба ваксинаҳои ташкилоти умумиҷаҳонии тандурустӣ ва кӯмакҳои башардӯстонаи кишварҳои мададрасон ба ҷумҳурии Тоҷикистон 4 миллион 861 ҳазору 540 воя ваксинаи зидди коронавирус ворид карда шуд ки барои фарогирии гурӯҳи мақсадноки аҳолии аз 18 сола болои мамлакат ки 5 миллион 826 ҳазору 301 нафарро ташкил медиҳад пешбинӣ гардидааст. шуруъ аз 23 марти соли 2021 бо истифодаи ваксинаҳои воридшуда то имрӯз 2 миллион 168 ҳазору 537 нафар вояи якумро қабул намуд ки 37.2% гурӯҳи мақсаднокро ташкил медиҳад. инчунин аз шумораи иммунизатсияшудагон 1 миллион 278 ҳазору 240 нафар вояи дуюмро низ қабул карданд ки 59%ро ташкил медиҳад. дар натиҷаи дастгириҳои пайвастаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва аз таривақт гузаронидани ваксина ба аҳолии мамлакат имрӯз сатҳи сироятёбии шаҳрвандон ба бемории коронавирус коҳиш ёфта таи ҳафтаи охир ҳолатҳои бистаришавии шаҳрвандон дар ҷумҳурӣ бо сирояти коронавирус ба қайд гирифта нашуданд. дар шаҳри Душанбе бошад шуруъ аз 29 августи соли 2021 ягон ҳолати сироятёбии шаҳрвандон ба ин беморӣ ба қайд гирифта нашудааст ва тамоми муассисаҳои тиббие ки беморони коронавирусро табобат мекарданд ба фаъолияти муқаррарӣ оғоз намуданд. дар пойтахти мамлакат дар доираи таъмини иҷрои саривақтии дастури супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо ташаббус ва иқдомҳои пайвастаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ барои пешгирӣ кардани паҳншавии бемории сирояти COVID-19 ва мубориза бар зидди он тадбирҳои зиёди самарабахш амалӣ карда шудааст. масъалаи беҳтар намудани дастрасӣ сифат ва самаранокии хизматрасонии тиббӣ ба аҳолии шаҳри Душанбе ва рушди шаклҳои нави кӯмаки аввалияи тиббию санитарӣ бошад зери таваҷҷӯҳи доимии раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ қарор дорад. дар рӯзҳои охир ба марказҳои ёрии таъҷилии шаҳри Душанбе ва мутахассисони соҳаи тиб ки шабонарӯзӣ фаъолият менамоянд аз ҷониби сокинон даъватҳои алоқаманд ба бемории сироятии COVID-19 анҷом дода нашудааст. таъкид карданд ба маврид аст ки аз миқдори умумии ваксинаҳои воридшуда 1 миллион 267 ҳазору 40 воя барои фарогирии аҳолии мақсадноки пойтахт ҷудо гардида ба ҳолати 12 сентябри соли ҷорӣ 606 ҳазору 885 нафар аз сокинони шаҳри Душанбе 97% бо воя якум ва 390 ҳазору 416 нафар 62.4% бо вояи дуюми ваксина фаро гирифта шуданд ва ваксинагузаронии сокинони пойтахт бо маром идома дорад. новобаста ба ин назорати эпидемиологии бемории COVID-19 дар гузаргоҳҳои сарҳади давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар ҳудуди шаҳрноҳияҳо ба таври мунтазам идома ёфта рафту омади шаҳрвандон ба хориҷи кишвар ва ба қаламрави пойтахт таҳти назорати қатъӣ қарор дорад.
истиқлолияти давлатӣ волотарин ва пурарзиштарин дастоварди давлату миллати тоҷик мебошад ва миллати тоҷик ифтихор аз он дорад ки 30 сол қабл бо роҳнамоии фарзанди фарзонаи миллат ва сарвари тоҷикони ҷаҳон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нахустин хиштҳои пойдевори истиқлоли воқеӣ ва давлатдории миллӣ гузошта шуда ормонҳои ҳазорсолаи халқи тоҷик ба воқеият табдил ёфт. дар қасри фарҳанги ноҳияи Данғара ба муносибати истиқболи шоистаи 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ҷамъомади идона доир шуд. тафсилот дар ин хусус. бахшида ба ҷашни пурифтихори 30-солагии истиқлоли давлатӣ дар ноҳияи Данғара чорабинии тантанавӣ бо иштироки намояндаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон, роҳбарияти ноҳия ва фаъолону сокинон баргузор гардид. дар оғоз раиси ноҳияи Данғара Раҳмон Исломиддин Хайриддин иштирокчиёни чорабинӣ ва кулли сокинони кишварро ба ин санаи фархунда табрику таҳният гуфта, бо ёдоварӣ аз заҳматҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар роҳи таҳкими истиқлолу озодӣ, ваҳдати миллӣ, баланд гардидани обрӯву нуфузи Тоҷикистони соҳибистиқлол ва таъмини зиндагии шоистаи сокинон ибрози андеша намуд. гуфта шуд ки дар давоми 30 соли пойдории истиқлоли давлатӣ баробари дигар шаҳру навоҳии мамлакат дар ноҳияи Данғара низ дигаргуниҳои зиёде ба назар расида, бо таваҷҷӯҳи ҳукумати кишвар ва саҳми бевоситаи сокинону соҳибкорони маҳаллӣ бинову иншооти зиёди маъмурӣ, истеҳсолӣ, соҳаи маорифу тандурустӣ, савдову хизматрасонӣ, таъмиру таҷдиди роҳу пулҳои мошингард, чароғонкунӣ, таъмини диҳаҳои навбунёду эҳтиёҷдошта бо обу барқ ва дигар инфраструктури кору фаъолият амалӣ гардиданд. муовини раиси вилояти Хатлон низ сокинони ноҳияи Данғараро ба муносибати 30-умии солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон шодбош гуфта, аз рушду пешрафти ҳама самту соҳаҳои хоҷагии халқи ноҳия дар ин марҳила ибрози андеша намуданд. дар идома дигар фаъолони ҷамоа бо ифтихори баланди ватандорию хештаншиносӣ вобаста ба гиромидошти истиқлолу озодӣ ва сулҳу осоиштагӣ баромад карда иброз доштанд ки ҳамеша дар татбиқи амалии сиёсати бобарору хиратмандонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон устувор буда, минбаъд низ раванди ободониву созандагиро ҷонибдорӣ менамоянд. аз рӯи тартиби муайян кормандону мутахассисони соҳаҳои гуногуни хоҷагии халқ, сокинону соҳибкорони маҳаллӣ ки бо фаъолияти назаррасу самарабахши худ дар рушди ноҳия, татбиқи барномаҳои давлатӣ, ҳиссагузорӣ дар раванди корҳои созандагию ободонӣ бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатӣ саҳми назаррас доранд, бо сипосномаву ифтихорномаи мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии ноҳияи Данғара сарфароз гардонида шуданд. тибқи натиҷагирӣ аз иҷроиши барномаи мушаххаси созандагӣ гуфта шуд ки баробари маблағҳои буҷавӣ ҳамзамон бо таваҷҷӯҳу саҳмгузории бевоситаи сокинону соҳибкорони маҳаллӣ дар ҳама ҷамъиятҳои шаҳраку деҳоти ноҳия даҳҳо иншооти гуногун барои рӯзгори ҳаррӯзаи сокинон зарурӣ бунёд гардида, дар маҷмӯъ ҳама бандҳои нақшачорабиниҳои ободонӣ бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатӣ таъмин гардидааст. дар идомаи ҷамъомади тантанавӣ ҷиҳати истироҳату фароғати аҳли толор бо иштироки санъаткорон барномаи пурмуҳтавои фарҳангӣ ки аз тараннуми дастовардҳои истиқлол, ҳифзу гиромидошти арзишҳои милливу давлатдорӣ иборат буд, пешниҳоди ҳамагон гардонида шуд. дар доираи тадбирҳои ҷашнӣ бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатӣ бо ташаббуси масъулини мақомоти маҳаллӣ ва ҷамъияти деҳоти Оқсу дар ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди бозори Кайонуш ярмаркаи молу маҳсулоти кишоварзӣ доир карда шуд. зимни иштирок ва боздид аз ин чорабинии ҷамъиятӣ масъулин иброз доштанд ки кишоварзону хоҷагидорони ноҳия бо пешниҳоди садҳо тонна маҳсулот бо нархҳои нисбатан арзон барои дастрасии сокинони маркази ноҳия бо маҳсулоти ғизоӣ дар рӯзҳои таҷлил аз ҷашни истиқлол ҳиссагузорӣ менамоянд. Салоиддин Неъматов, Маҳмуҷони Зиёиддин барои барномаи иттилоотии Навид аз ноҳияи Данғара. имрӯз дар шаҳри Душанбе вохӯрии вазири меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон Ширин Амонзода бо директори генералии муассисаи давлатии маркази муҳоҷират дар шаҳри Москва Сергей Балдин баргузор шуд. дар вохӯри масоили ҳамкориҳои марбут ба муҳоҷирати меҳнатӣ дар ҳудуди шаҳри Москва, рушди ҳамкориҳои минбаъда ва ҷалби муташаккилонаи шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон барои амалӣ намудани фаъолияти меҳнатии муваққатӣ мавриди баррасӣ қарор гирифт. баъди мулоқот маросими ба имзорасии ёддошти тафоҳум байни вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон ва муассисаи давлатии буҷавии шаҳри Москва маркази бисёрсамтаи муҳоҷират баргузор шуд. қобили зикр аст ки дар ёддошти тафоҳум тарафҳо дар самти машваратдиҳии муҳоҷирати меҳнатӣ оид бо кортаъминшавӣ, тартиби гирифтани ҳуҷҷатҳои зарурӣ барои бо кортаъминшавӣ воридшавӣ ва назорати будубоши муҳоҷирон дар шаҳри Москва ҳамкорӣ менамоянд. ҷонибҳо созиши имрӯзаро натиҷаи ҳамкориҳои мутақобилан судманди ҷумҳурии Тоҷикистон ва Федератсияи Россия арзёбӣ намуданд.
бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар ноҳияи восе таҳти унвони зи истиқлол баландиқбол гаштем ҳамоиш доир шуд. дар ин ҷамъомад ҷавонони фаъоли ноҳия бо тӯҳфаҳои арзишманд қадр карда шуданд. хоҷа Назриев дар ҳамин хусус шарҳи бештар дорад. дар доираи чорабиниҳо бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон бо ибтикори бахши кор бо ҷавонон ва варзиш дар ноҳияи восе бо иштироки гурӯҳҳои осебпазири аҳолӣ кӯдакони ятим ҳамоиши идона баргузор карда шуд. дар ин ҳамоиш ҷонишини раиси ноҳияи восе иштирокдорони ин ҳамоишро бахшида ба 30-солагии ҷашни истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон табрик намуда иброз намуданд ки ҳукумати кишвар ба масъалаи ятимону муайибон ва пиронсолону бепарасторон мунтазам ғамхорӣ зоҳир карда барои беҳтар сохтани шароити иҷтимоии онҳо тадбирҳои саривақтиро амалӣ менамояд. дар маърузаи намояндаи вазорати молияи тоҷикистон баъди табрикоти идона қайд гардид ки ҳукумати ҷумҳурӣ барои беҳтар гардидани шароити иҷтимоии ятимон тамоми чораҳоро роҳандозӣ кардааст. дар ин чорабинӣ тибқи дастуру ҳидоятҳои пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон нисбат ба ин табақаи аҳолӣ ғамхорӣ дар ҳаққи онҳо аз номи вазорати молияи тоҷикистон ба 100 нафар кӯдакони ятим ҷувздон бо лавозимотҳои мактабӣ тӯҳфа карда шуд ки аз чунин ғамхории падарона дар ҳаққи ятимон иштирокчиёни ҳамоиш изҳори сипос намуданд. мо модарон аз пешвои миллат миннатдорем ки моро дастгирӣ мекунанд. من دخترچه من یتیمم از یتیما غمخواری میکنند اونها را دستگیری میکنند از بچه مینداریم. бегоҳӣ ҳамон рӯз дар майдони гулгашти марказии ноҳия бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон таҳти унвони зи истиқлол баландиқбол гаштем ҳамоиши идона баргузор гардид. дар қисмати расмии ҳамоиш баромадкунандагон намояндаи мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии ноҳия ва намояндаи вазорати молияи тоҷикистон оиди сами арзандаи ҷавонон дар адои хизмати софдилонаи ҳарбӣ дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон тарғиби мояи соҳибистиқлолӣ ва дастовардҳои давраи соҳибистиқлолии кишвар баромад карданд. дар қисмати қадршиносӣ аз номи вазорати молияи ҷумҳурии тоҷикистон ба ҷавонони фаъоли ноҳия сипоснома ва 5 адад ноутбук ва 1 адад кинопроектор бо экран тақдим карда шуданд. қисмати фарҳангии чорабинӣ бо барномаи ҷолибу хотирмони консертӣ то дер идома ёфт. гузориши хоҷа Назриев, Худойназар Зуҳуров аз ноҳияи восе барои барномаи иттилоотии Навид. сокинони шаҳри ҳисор аз эълон гаштани солҳои 2019-2021 солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ илҳом гирифта то имрӯз маҳалҳои аҳолинишинро ободу зебо менамоянд. ҳамин аст ки бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри ҳисор ва дастгирии соҳибкорони ватандӯсту ободкори ҷамъияти деҳоти Алмосӣ роҳҳои харобгаштаи ин минтақа пурра асфалтпӯш карда мешаванд. ҳамкорони мо Хуршед Ҳалимов ва Тоир Сулаймонов аз шаҳри ҳисор гузориш медиҳанд. ин роҳҳои вайронаву валангургаштаи дарраи зебоманзара ва сайёҳии ҷамоати деҳоти Алмосии шаҳри ҳисор мебошад. бояд гуфт ки ҳамарӯза аз ин роҳҳо садҳо сокинон ва сайёҳони дохиливу хориҷӣ раво доранд. баҳри истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ва эълон гаштани солҳои 2019-2021 солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри ҳисор ва дастгирии соҳибкорони ватандӯсту ободкори ҷамоати деҳоти дурдасти Алмосӣ роҳҳо пурра асфалтпӯш карда мешаванд. хусусан роҳҳои деҳаҳои Тутака, Гулисурх, Алмосӣ, Зиракӣ, Неъматбоӣ ва Бобусурхон ки таъмирашон аз даврони шӯравӣ боқӣ мондаасту ҳангоми боришот рафту омади автомашинаҳо ғайриимкон ва барои пиёдагардон душворӣ пеш меорад асфалтпӯш карда мешавад. имрӯз мо иқдом гирифтем соҳибкорони маҳаллӣ хати зиёда аз 9 километр роҳро пурра мунфарш карда имрӯз барои рафтуомади аҳолии ҳамин мардуми ҷамоати деҳоти Алмосӣ мусоидат намудем. дар ҳамин деҳаи Тутака якта магазини хӯрокворӣ ва як сарфарошхонаи зарурати мардум буд ба анҷом расонда шуд айсои соҳибкори маҳаллӣ. масъулин ният доранд дар мавсими имсола таъмири роҳҳоро хуб ба роҳ монанд ва ба талаботи рӯз ҷавобгӯ созанд. ин иқдоми мазкурро сокинони ин гӯшаи кишвар деҳаҳои дурдасти шаҳри ҳисор дар самти ободкориву созандагии як гӯшаи ватанашон қарзи шаҳрвандӣ ва анҷоми ин амалро саривақтӣ меҳисобанд. ҳамаи ин ободкориву созандагӣ аз рӯи нақша чорабиниҳо бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон роҳандозӣ гардидааст. 104 иншооте ки ба нақша гирифта будем ба пуррагӣ баҳри пешрафти ҷомеа
سپرده شد. صاحبکاران و مقامات محلی شهر حصار اقدام گرفتیم که در حدود جماعت دهیات الماسی زیاده از 9 کیلومتر راه را منفرش کنیم. به همگان معلوم است که راههای حدود جماعت دهیات الماسی بسیار فرسوده شده بود و از همین اقدام نیک پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان استفاده برده صاحبکاران اقدام گرفتند که همین راهی که چنانکه که به شما شاهد هستید با پورگی منفرش نموده برای آزاد رفت آمد شهروندان مساعدت رسانند. در تامین اکثر قطعه‌های راه‌های محلی ساکنان نیز به طریق حشر در کارهای هموارکنی اشتراکی فعال می‌نمایند. دستجمعانه و یکدلانه به انجام رساندن کارهای بنیادکاری روز تا روز در همه دهه‌های اهالی‌نشین شهر حصار بیشتر می‌گردد. به اندیشه آنها سهم گذاشتن در کارهای سازندگی یک گوشه وطنی خود شرف و افتخار است. در ناحیه توجیک‌آباد طی روزهای برگزاری تنتنه‌های جشنی با افتخار استقبال شایسته 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان چند انشاءات مورد بهره برداری قرار داده شد. انشاءات مذکور تعیینات اجتماعی داشته جهت رفع مشکلات اهالی مساعدت فعال خواهند کرد. ساکنان ناحیه توجیک‌آباد جشن 30 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان را با شکرگزاری از فضای صلح و ثبات سرتاسری و با روحیه ایدانه استقبال گرفتند. در این روز یکچند انشاءات و تعیینات گوناگون بخشیده به جشن 30 سالگی استقلال دولتی مورد استفاده قرار گرفت. از جمله میدانچه دلخوش برای بازی‌های کودکانه در دهه سرپل، در جماعت دهات زرافشان در دهه ظفرآباد بنگاه طبی مورد بهره برداری قرار داده شد. بنگاه طبی برای دهه‌های گلستان و ظفرآباد خدمت طبی می‌رسانند. اینچنین باغ فرهنگی و فراغتی در مرکز ناحیه در میدان 2 هکتار از طرف مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه مورد استفاده قرار گرفت. کارهای نوسازی در باغ فرهنگی و فراغتی در اساس دستور و هدایت‌های اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم مولی رحمان آغاز گردیده در حدود انشاءات مذکور نیاحال درختان سایه‌افکن آرایشی و گل و بوته‌ها شنانیده شدند. این باغ در پرتو سیاست فرهنگ‌دوستانه اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت بنیاد گردیده است. در این باغ فرهنگی فراغتی امروز بینای امفی‌تئاتر دارای 500 جای نشست و دستگاه‌های گوناگون برای بازی کودکان به استفاده داده شده‌اند. این باغ فرهنگی فراغتی تحفه ارزنده است در جشن 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان برای مردم فرهنگدوست ناحیه توجیک‌آباد. بخشیده به جشن 30 سالگی استقلال دولتی از طرف صاحبکار محلی احمدوف صابرجان به 30 عائله نیازمند کمک رسانیده شد. راه‌اندازی تدبیرهای ضروری از جانب حکومت جمهوری تاجیکستان است که این قشر نیازمند جامعه پیوسته از جانب صاحبکاران و شخصان خیرخواه دستگیری می‌یابد. با پیگیری از سیاست انسان دوستانه پیشوای معظم ملت در ناحیه توجیک‌آباد نیز صاحبکاران موفق و شخصان سخاوتمند و خیرخواه با یتیمان و احتیاجمندان پیوسته دست کمک دراز می‌نمایند. احمدوف صابرجان از جمله چنین شخصان سخاوتمند ناحیه به حساب می‌رود که نام برده بخشیده به 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان به بیش از 30 عائله نیازمند مواد خوراکه به هر یک عائله کمک نمود. در مجلس تنتنوی که با اشتراک راهبران تشکیلات و مؤسسه‌ها، فعالان و سابقه‌داران مهنت برگزار گردید، رئیس ناحیه دور به دستاوردهای ناحیه در طول 30 سال دوران صاحب استقلالی کشور به طور مفصل سخنرانی نمود. ناحیه توجیک‌آباد همردیف و همسال جمهوری صاحب استقلال بوده. تا این سالها مردم زحمت‌قرین آن شاهد تمام برد و باخت سالهای برقرارسازی ثبات و آرامی و دولتسازی نوین تاجیکان بودند. در نزد حاضرین نماینده حکومت جمهوری تاجیکستان محمد جانزاده عالمجان به سخن برآمده با مناسبت این جشن بزرگ اشتراکداران و تمام مردم ناحیه را شادباش نموده از خدمت‌های بزرگ اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم مولی رحمان در برقرارسازی صلح و ثبات و تحکیم دولتداری تاجیکان یادآور شد. در پایان چهاره‌بینی سابقه‌داران فرهنگ سلام‌الدین کابلیف کارمند شعبه زن و عائله مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه فیض‌نسا عبدالستارова صاحبکار مصیف نظری خواجه از نام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان با مکافات‌های دولتی سرفراز گردانیده شدند. در باغ فرهنگی و فراغتی برنامه فرهنگی آماده نموده هنرمندان شعبه فرهنگی ناحیه عبارت از سرود و ترانه‌های دلانگیز در وصف وطن محبوب،
тараннуми дастовардҳои соҳиби истиқлолии кишвар пешкаши ҳозирин гардонида шуд ки ба ҳозирин таассуроти рангин гузошт. бахшида ба ҷашни сисолагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ширкати ёвар аз аксияи навбатии худ натиҷагирӣ намуд. шарҳи бештар дар матлаби хабарнигорони мо. сокини шаҳри душанбе ҳомуддин партовов тӯҳфаи асосии аксияи ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди ёварро ки автомобили сабукрав мебошад бурд намуд. ҳомуддин мизоҷи доимии нуқтаҳои савдои ёвар аст, яъне ӯ ба сифати хуби маҳсулоти ин ширкат эътимод дорад, аммо ғолиб омаданашро дар ин аксия ҳатто гумон намекард. ҳомуддин дар ин лаҳзаҳои фараҳбахшу хотирмон ки мардуми шарифи тоҷикистон ҷашни сисолагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистонро истиқбол мегиранд, таманнои ободиву оромӣ ва осудагии кишварро мекунад. пеш аз ҳама фарорасии 30-умин солгарди ҷашни истиқлоли ватанро ба ҳамватанони азизам, ба тоҷикони бурунмарзии кишвар табрик муборакбод мегӯм. худо кунад ки тоҷикистони мо ҳамеша сулҳ бошад, тинҷӣ бошад, ваҳдат пойдор бошад ва инчунин миннатдории самимии хешро ба роҳбарияти ширкати бонуфузи кишвар ёвар мерасонам ки чунин як бозии ҷолибу озоду шаффоф бидуни тақаллуб доир карда шуд. ин аксияи ширкати ёвар ки ба ҷашни 30-умин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон бахшида шуд, рамзан 30 тӯҳфа дошт. дар ин маросим масъулин ҳамчунин дигар ғолибонро бо тӯҳфаҳо қадрдонӣ намуданд. техникаҳои маишӣ ва дигар лавозимоти рӯзғор аз қабили мукофотҳое буданд ки ба ғолибони иқдом тақдим карда шуд. давоми 5 моҳ буд ки мизоҷони муҳтараи мо, мизоҷони азизи мо омада аз нуқтаҳои савдои ёвар дар дилхо нуқтаҳои савдои ёвар харид карданд, яъне ки зиёда аз 200 сомон харид карданд ва соҳиби купонҳо шуданд. ҳар як хариде ки зиёда аз 200 сомон буд, онҳо соҳиби як купон мешуданд, яъне ки шанси ҳар як мизоҷон дар ҳолате ки зиёд харид карданашон зиёд буд. ва ин ҳам лотарея буд, яъне ки шансу толее ки шахсиятҳое ки вай буданд баланд буд. дар рӯзи чорабинӣ соҳиби тӯҳфаҳо шоҳиҷоиза шуданд. дар маҷмӯъ дар аксияи ҷашнии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди ёвар зиёда аз 16 000 нафар иштирок карданд. аз миёни онҳо танҳо 30 нафар ҳамчун ғолиб муайян шуданд. масъулини ширкати ёвар мегӯянд ки ҳамеша мизоҷонашонро қадр мекунанд ва хизмати хубу босифат ба онҳо ҳадафашон аст. аз ин рӯ чунин иқдомҳои бурднокро дар оянда низ идома хоҳанд дод. давоми 30 соли истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар қаламрави мамлакат зиёда аз 2500 иншооти соҳаи маориф сохта мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. раванди мазкур мавриди таваҷҷӯҳи роҳбарияти олии сиёсии тоҷикистон қарор дошта бо суръату сифати баланд пеш меравад. ҳамкорони мо аз шаҳри Конибодон гузориш медиҳанд. ва истиқболи ҷашни 30 солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон бо мақсади фароҳам овардани шароити мусоиди таҳсил ва тарбия дар муассисаҳои таълимии шаҳри Конибодон аз соли 2018 то инҷониб корҳои ободонии созандагии вусъати тоза касб кардааст. дар ин давра аз ҳисоби синфхонаҳои иловагӣ ва биноҳои нави таълимӣ барои ташкили 1600 ҷойи нишасти нав корбарӣ мувофиқи матлаб иҷро гардида 98% корҳо дар ин самт ба анҷом расонида шуд. баҳри иҷрои дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои сазовор истиқбол гирифтани ин ҷашни таърихӣ ҳанӯз аз соли 2018 инҷониб нақша чорабиноӣ махсус дар тамоми соҳаҳои хоҷии халқ аз ҷумла маориф таҳия гирифта ба истиқбол ва ба истиқболи сазовори ин ҷашн корҳои ободонии бунёдкорона вусъати тоза гирифтанд. бо дастгирии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳр барои бунёд ва сохтмони як қатор иншоотҳои ҷашнӣ дар соҳаи маориф диққати махсус дода шуда корбарии саривақтӣ ва пурсамар ба роҳ монда шуд. ҳамин натиҷаи чораандешиҳо ва корбариҳои ҷиддӣ буд ки то имрӯз мо аллакай тавонистем дар соҳаи маориф танҳо аз ҳисоби синфхонаҳои иловагӣ ва биноҳои нави таълимӣ зиёда аз 1600 ҷойҳои нишастро омода намуда ба мавриди истифода қарор диҳем ки ин бевосита барои беҳтар намудани шароити таҳсил, муҳайё намудани шароити хуби таълиму тарбия дар мактабҳо мусоидат намуд.
дар корҳои ободонӣ дар баробари ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, вазорати маориф ва илми ҷумҳурии тоҷикистон ва мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Конибодом саҳми аҳолӣ ва соҳибкорону саховатмандон низ назаррас мебошад. аз ҷумлаи чунин тадбирҳо дар деҳаи маҳрами ҷамоати деҳоти Шарифов 8 синфхона ва дар деҳаи Якатерак 3 синфхона рӯзҳои наздик ба истифода дода мешаванд. корҳои сохтмонӣ барои бунёди бинои нави муассисаи таҳсилоти миёнии умумӣ рақами 7 шаҳр бо дастгирии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд соли 2019 оғоз гардида, мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани он рӯзҳои наздик дар назар аст. бинои муассисаи мазкур аз 3 ошхона иборат буда барои 480 нафар хонанда дар якбаст пешбинӣ шудааст. фармоишгари лоиҳа мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ва пудратчӣ ҷамъияти дорои маҳсулоташ маҳдуди раёсати сохтмонӣ барқарор мебошад. ин муассисаи таълимӣ дар доираи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон охирҳои моҳи сентябр ба истифода дода хоҳад шуд. айни замон корҳои пардозу рангубор ва ороиши атрофи бино дар марҳилаи ниҳоӣ қарор дорад. имрӯзҳо бошад мо дар арифаи он қарор дорем ки дар як қатор муассисаҳои шаҳри Конибодом аз ҷумла муассисаҳои садамаи рақамҳои 7 ва 52 бо дастгирии мақомоти иҷроии ҳукумати давлатии вилояти Суғд, дар муассисаи таълимии рақами 7 барои 480 нафар хонанда дар як баст, дар муассисаи таҳсилоти миёнии рақами 52 барои 240 нафар хонанда дар як баст аллакай корҳои сохтмонӣ дар арифаи анҷомёбӣ буда биноҳо барои истифода омода гардида истоданд ки дар рӯзҳои навардик мавриди истифода қарор дода мешаванд. ҳамчунин мо бо ташаббуси аҳолӣ, дастгирии соҳибкории маҳаллӣ хеле натиҷаҳои зиёд дорем. аз ҷумла дар деҳаи лоҳутӣ бо дастгирии худи сокинони маҳал бинои нави кӯдакистон барои 120 нафар кӯдак имрӯзҳо дар арифаи анҷомёбӣ қарор дошта барои беҳбуд, барои ҳарчи бештар ба фарогирии кӯдакони синни то мактабӣ мусоидат хоҳад намуд. ҳамин гуна иқдом дар деҳаи маданият ҷамоати деҳоти Шарипов аз ҷониби соҳибкори маҳаллӣ Иброҳимов Анварҷон бинои нави таълимӣ барои мактаби рақаби 15 барои 330 нафар ҷои нишаст дар як баст ин иншоот низ дар арифаи анҷомёбӣ қарор дошта имрӯзҳо корҳои сохтмонӣ ба давраи ниҳоии худ расида истодаанд. дар давраи таътили тобистонӣ хонандагон бо дастгирии кумитаи падар модарони муассисаи таҳсилоти миёнии умумӣ рақами 16 шаҳри Конибодом муассиса аз таъмири хушсифат бароварда шуда бо ташаббуси соҳибкори маҳаллӣ майдончаи варзишӣ сохта ба истифода дода шуд. дар давоми таътил коллективи омӯзгорон бо кӯмаки падару модарон корҳои хеле бисёр ободонӣ созандагиро ба анҷом расонданд. аз ҷумла дар соли таҳсил дар вақти таътил мо дута синфхонаро ба таври европоӣ таъмир намудем. дута синфхонаро мизи курсии нав харидем. бо кӯмаки падару модарон дар дохили мактаб нуқтаи оби нӯшокӣ даровардем. атрофи ҳавзе ки дар мактаб мавҷуд аст панҷарабандӣ кардем. 20 метр девори муассиса ки хеле кӯнавӣ фасдошта буд афтонда аз нав карда шуд. аз дохили муассиса ҷойбор мегузашт. ҳамин ҷойбора 140 метр пура канда бетонрезӣ карда ба назди онҳо нишастгоҳҳои замонавӣ шинондем. бо ташаббусу таклифи пешвои миллата мо ҷаноби олии муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар деҳаи мо аз тарафи сокини деҳа Саттор Фахриддин майдончаи варзишии замонавӣ сохта шуд. طبق اطلاع مدیر معارف شهر کنیبادان با مقصد تامین سالمی خوانندگان و جلب هرچی بیشتری جوانان به ورزش با دستگیری مقامات اجرایی حکومت دولتی و ریاست معارف شهر در 9 مؤسسه تحصیلات میانی عمومی تالار و میدانچه‌های ورزشی بنیاد گردیده کاربری در این سمت با مرام ادامه دارد. даврони соҳибистиқлолии ватан барои баландбардоштани мақоми бонувони тоҷик дар арсаи сиёсат, иқтисоду иҷтимоъ шароити мусоид фароҳам овард. бонувони шаҳри Хорух ки дар истиқрори сулҳу ваҳдати миллӣ ва рушди бемайлони маркази вилоят саҳми арзишманд гузоштанд, бо шукргузорӣ аз фазои тинҷу ободи кишвар ҷашни фархондаи 30-юмин солгарди истиқлолияти ватани маҳбубро истиқбол карданд.
بانوی تاجیک امروز از دوران صاحب استقلالی وطن بالید خاطری دارد و بهترین نعمت امروزه فضای وطن را در صلح و صلاح وحدت و وحدت آرایی می‌داند، زیرا برای هر یک مادر از آسودگی حیات فرزندان دیده دارایی دیگری ارزی وجود ندارد. قید دارند بانوان شهر خاروق. آغاز و سرمنشه همه گونه پیشرفت این همدیگر فهمی و هم مرامی و همدلی می باشد و هر یک بانو ساکن شهر خاروق آن را پیشه خیش قرار داده است. صباحت دانیار و مدیر بخش کار با زنان و عائله شهر خاروق ابراز داشت که دوره صاحب استقلالی وطن با فضای پر از وحدانیت خیش برای بانوی تاجیک دنیای نوی تحصیل و فعالیت و خود تکمیل دهی را اهدا نموده است. دوره استقلالیت جمهوری تاجیکستان برای ما بانوان تمام امکانیت ها رو فراهم آورده است. مثلا اگر با حیات خودمون نظر کنیم، در دوران شوروی ما تحصیل میکردیم، بسیار تحصیل خوب میکردیم، لیکن بعضی امکانیت ها رو نداشتیم. مثلا امروز فرزندان ما که بسیار خوب تحصیل میکنند، زبان های خارجی رو میآموزند، حتی میتوانند بیرون از جمهوری در سطح جهانی دانش خود را صیقل دهند و حتی تصور کنید که امروز بانوی تاجیک در هیئت دولتی ایالات متحده آمریکا همچون یک کارمند دولتی فعالیت میکند که این برای ما بانوان بس و افتخار بزرگ است و همین امکانیت رو محض برای ما صاحب استقلالی جمهوری عزیزمون داده است که ما امروز میتوانیم دانش و ملکه خود را در تمام جهان صیقل دهیم و آن را برای جهانیان معرفی نماییم. ریحان بیگی مولو بخشزاده که امروز معاون رئیس کمیته اجرایی حزب خلق دموکراتی تاجیکستان در شهر خاروق می باشد، بر آن عقاید است که بانوی دوران صاحب استقلالی وطن موظف است که بهر فردای نیک فرزندان و نسل‌های آینده‌ساز تمام دستاوردهای دوران صاحب استقلالی وطن و تمام آبادی و پاکی و نصرت و سعادت ملت را بانی باشد و مادرانه با الهام از هدایت‌های پیشوای تاجیکان جهان امام علی رحمان صالحانه فرزندان خود را بر آن تاکید نماید که میراث استقلالیت وطن را به آیندگان به آلودگی باقی گذارند. من فخر میکنم که من امروز یک شهروند شهر خاروق قریب که 26 سال در ساختار دولتی کار کردم و تمام نیروی قوه خود را برای آبادانی و دیار خویش ما صرف نمودیم و امروز ما خرسند از آن هستیم که این سال ما جشن 30مین سالگرد استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان رو در تمام مناطق کشور ما جشن میگیریم و ما خوشبخت از اون هستیم که امروز فرزندان ما در صلح و ثبات زندگی کرده ایستادند. به هر کجایی که میخواهند روی آنها همه وقت گشوده است. باید گفت که امروز بانوان شهر خاروق چون دیگر بانوان منطقه های تاجیکستان به آینده فرزندان خود با باوری کامل نظر دارند، زیرا به خوبی درک دارند که هر یک نفس آسوده و آباد و پر از مظفریت وطن در کف هر یک فرزند خودآگاه این سرزمین اجدادی قرار دارد. бахшида ба ҷашни сисолагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон бонки эсхата иқдоми бурднокро рӯй даст гирифтааст. ин иқдом аз моҳи август шурӯъ шуда то моҳи октябри соли ҷорӣ идома мекунад. ғолибони ин аксия ки истифодабарандагони кортҳои бонкӣ мебошанд бо мукофотҳои пулӣ қадрдонӣ мешаванд. ҳамкоронамон дар бораи ин аксия маълумоти бештар медиҳанд. عبدالرفیع نعمانов در عکسی بانکی اسخاتا که به مناسبت جشن 30سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان راه اندازی شده است غالب آمد و مکافات پولی را در حجم 3000 سومانی صاحب شد. او یکی از میزبانان فعال بانکی اسخاتا می باشد و با آسانی اشتراکچی این عکسی شده است. شرط اساسی در این اقدام انجام دادن خرید توسط کارت بانکی می باشد. یک ماه پیشتر من در باره اقدام خرید بردناک خبر یافته بودم و خوشبختانه در همین مغازه السی و کیکی یک بگاه یک خرید داشتم و آن را توسط کارت بانکی بانک اسخاتا پرداخت نمودم و من چشم داشت نبودم که چنین برد می شود و 2 روز پیش به من زنگ تلفنی شد از بانک خبر کردن که من در این خرید بردناک اشتراک کرده
бурди 3000 сомонӣ ба даст овардам. дар даври аввали ин иқдоми бонки Эсхата дар маҷмӯъ 17 нафар ғолиб омадааст. дар баробари Абдурафе Номонов дар гӯшаҳои алоҳидаи ҷумҳурӣ 7 нафари дигар ҳар яке 3000 сомонӣ мукофотро соҳиб шуданд. ҳамчунин масъулини бонк ба 8 нафар хазинадоре ки дар нуқтаҳои фурӯш фаъолият мекунанду дар ин аксия ғолиб омадаанд ба ҳар нафаре 1000 сомонӣ тӯҳфа супориданд. як нафари дигар ки тавассути корти виза харид анҷом додааст низ ғолиб дониста шуда 1000 сомонӣ мукофот пулӣ гирифт. ба гуфти намояндагони бонки Эсхата ки зодаи замони соҳибистиқлолии ҷумҳурии Тоҷикистон аст, ҳадаф аз роҳандозӣ кардани ин аксия пеш аз ҳама татбиқи ҳадафҳои роҳбарияти давлат ва ҳукумати кишвар бобати рушди соҳаи бонкдорӣ мебошад. президенти мо асосгузори сулҳу ваҳдат пешвои миллати мо президенти азизи мо дар паёмҳо якчанд маротиба таъкид карданд ки бояд ки гардиши ғайринақдӣ такомул ёбад, инкишоф ёбад ва бонкҳо ба ин саҳми худро гузоранд ки бонки Эсхата ба ҳамин иқдом дастгирӣ кардааст ва дар оянда мо ҳаракат мекунем ки чунин иқдомот зиёд шаванд ва аҳолӣ ба гардиши ғайринақдӣ бисёртар ҳаракат кунанду ва ҳаракат кунанд ки ҳамин иқдом пеш рафтаистад. бонки Эсхата то охири аксия 2 маротибаи дигар ғолибонро муайян ва бо тӯҳфаҳо қадрдонӣ мекунад. дар даври сеюми аксия дар тамоми ҷумҳурӣ 4 нафари ғолиб ки бо истифода аз кортҳои бонки харид анҷом медиҳанд 10,000 сомонӣ ва 5 хазинадори нуқтаҳои фурӯш ҳар кадоми 3000 сомонӣ маблағ ба даст меоранд. бо дастури ҳидоятҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон имрӯзҳо дар ноҳияи Тоҷикобод бунёди манзилҳои нав барои сокинони аз офати табиӣ зарардида бо суръату сифати баланд идома дорад. Сохтмончиён азм доранд ки ҳарчи зудтар тадбирҳои бунёдкориро дар иншоати пешбинишуда бо сифати баланд анҷом диҳанд. сокинони деҳои Бӯстон, Саричашма ва кӯли калони ҷамоати Лангари Шӯи ноҳияи Тоҷикобод ки бар асари заминларза зарар дида буданд, имрӯзҳо бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурӣ бунёди хонаҳои истиқоматӣ идома дорад. дар асоси дастури супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамаи оилаҳои зарардида бо масъулияти сохтмонӣ таъмин гардида дар ҳамаи хонаҳои истиқоматӣ корҳои сохтмонӣ бо суръат идома дорад. 58 хоҷагие ки пурра зарар дидагиянд, таҳкурсии биноҳо пурра ба анҷом расидааст ва сохтмони деворҳои биноҳо дар 53 хоҷагӣ идома доранд ва дар 20 хоҷагӣ аллакай деворҳо ба охир раста истодаанд. мо кӯшиш карда истодаем ки то фаро расидани фасли сармо пурра хонаҳои истиқоматиро сохтмонашро ба анҷом расонем ва шаҳрвандон имконият ёбанд ки дар хонаҳои истиқоматӣ зиндагонӣ кунанд. имрӯзҳо корҳои сохтмонӣ дар ҳамаи хонаҳои истиқоматӣ идома дошта, то имрӯз корҳои бетонрезӣ пурра ба анҷом расонида шуда, бардоштани деворҳо идома дорад. бо супориши дастурҳои пешвои муаззами миллат президенти муҳтарам ҷаноби олӣ Эмомалӣ Раҳмон як хонаи истиқоматие ки аз дар натиҷаи заминларза пурра вайрон шуда буд ба зиммаи корхонаи воҳидии давлати Тоҷик Агролизинг гузошта шуда буд ки то имрӯз мо корҳои сохтмонии ин манзили истиқоматии Сафаров Эмомалиро ба 80% ба анҷом расондем. имрӯз бошад дар болопӯши ҳамин бом корҳо идома дорад. бо мақсади ҳарчи зудтар ба анҷом расондани корҳои сохтмонӣ имрӯзҳо аз тарафи аҳолӣ ва ташкилоту муассисаҳо ҳашарҳои дастҷамъона ташкил карда шуда нақша доранд то фаро расидани фасли сармо сохтмони хонаҳои истиқоматиро ба анҷом расонанд. дар Испания бар зидди сӯхтори беш аз зор мубориза мебаранд. гармии зиёди ҳаво аз шамоли сахт ба панҷшавии алангаи оташ мусоидат мекунад.